оё медонед ки дар 150 соли охир 3 маротиба сайёраи замин қариб буд ки нест гардад? дар бораи яна ҳамин ҳодисаҳо мехоҳам бароятон қисса намоям. салом, ман Файзиддин. ба ҳамаи мо маълум аст ки ду давлати пурқудрат Россия ва ИМЕА тӯли 200 сол мешавад ки бо ҳамдигар муносибатҳои хуб надоранд ва ин ду давлат аз ҷиҳати яроқи ядроӣ низ пешрафтаанд. ногуфта намонад ки ҳардуи ин давлатҳо дар кулли манотиқи дунё базаҳои ҳарбии худро доранд. соли 2015 ҳукумати ИМЕА ба Ҷон Борд, як ветерани ВВС, яъне қушунҳои ҳавоии худро иҷозат дод ки дар бораи ҳодисаи даҳшатборе ки дар Карибский кризис, яъне моҷарои Карибский соли 1962 рух дода буд, қисса намояд. он рӯз 28 октябр буд, вақте ки дар базаи ҳарбии Амрико ки дар ҷазираи Окинава ҷойгир буд, ки он ҷо Ҷон Борд адои хизмат мекард, фармон омад ки фавран ракетаҳои атомиро самти СССР, Чин ва Корея кушоянд. дар Окинава он замон 32 ракетаи ядроӣ қарор дошт. дар он рӯз навбатдор капитан Вилиам Бассет буд, ки вақти фармонро дид ба чашмони худ бовар намекард ва чунин тахмин намуд ки дар ин ҷо чӣ хатогие ҳаст, аммо вақт барои фикр кардан хело ҳам кам буд. вале дилаш қарор нагирифт, чунки ӯ дар як ҳолати ногворе қарор гирифта буд ки сатҳи хатар бо аломати Defcon 2 баҳо гузорӣ шуда буд, яъне урвини хатар Defcon 2 аломат гузорӣ шуда буд. ин дар ҳолест ки яроқи ядроиро танҳо мувофиқи дастурамали ҳарбии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико танҳо дар аломати Defcon 1 кушодан мумкин буд. он вақт Вилиам Бассет ба фикр фурӯ рафт ки Окинава мумкин ҳадафи аввалини мушакҳои советӣ қарор гирад. штабе ки дар қаламрави Амрико буд, пеш аз оне ки сатҳи хатарро ба Defcon 1 иваз намояд, фавран фармони хаторо максималӣ ба Окинава фиристод. ин замон капитан Вилиам Бассет дар ҳолати бениҳоят ногувор қарор гирифт ва дар ин ҳол тақдири тамоми инсоният ва сайёраи замин дар дасти ӯ буд. вай медонист ки вақти фармонро иҷро намояд, ӯ низ ҳамроҳи кулли бошандагони кураи замин мемирад. ӯ худ ба худ гуфт: агар фармонро иҷро кунам ҳам мемурдаам ва накунам ҳам. хуллас вай ба худ омаду гӯшии телефонро гирифта ба сардораш занг зад. Бассет ба вай гуфт ки фармон ба ӯ хато омадааст, яъне фармони аниқ нагирифтааст. дар вақти равон кардани фармон тариқи телетайп хатогӣ шудааст. роҳбарият бошад фармонро дуюмбора ба ӯ ирсол карданд, ки дар он аниқ дарҷ гардида буд ки фавран ракетаҳои ҳавоиро самти СССР, Чин ва Корея равона созанд. сару рӯи Бассетро арақ фаро гирифт, аммо бовараш намеомад. вай ба зердастонаш фармон дод ки ҳеҷ кас барои кушодани ракетаҳо кӯшиш накунад. дар ин ҳол яке аз офитсерон ба гуфтаи ӯ мувофиқат намекунад ва аз фармони Бассет саркашӣ мекунад. ӯ дар маркази идоракунии ракетаҳо, яъне пункт управления, ки дар дигар тарафи база буд, мушакҳоро барои парвоз омода мекард. Бассет бошад каме фикр карду ду афсари мусаллаҳро самти ӯ равон кард ва фармон дод ки агар кӯшиши сар додани ракетаҳоро бе иҷозаи ӯ бикунад, ӯро паронед. Бассет бошад боз ба роҳбарияти худ занг зада мегӯяд: ё сатҳи хатарро ба Defcon 1 бардоред, ё ин ки фармонро қатъ намоед.
дар он вақт роҳбарият фармони равонкардаро аз нав таҳқиқ карданд, хатои худро фаҳмида дарҳол фармони ирсолкардаро бекор карданд. ана ҳамин хел бо шарофати як нафар ҳама мавҷудоти рӯи олам аз хатари нестшавӣ раҳо ёфтанд. баъди чунин ҳолати ба амал омада, ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тадқиқоти ҳодисаро гузаронид ва ҳамаи шахсони алоқаманди ин воқеаро пурсиш гузаронд ва муайян гардид, ки сабабгори ин ҳодиса, ки қариб буд ҳамаи мавҷудоти олам нест мегардид, як майёр будааст, ки аз беаҳамиятӣ рамзро иштибоҳ равон кардааст. шумо ҳайрон мегардед агар донед, ки бо он майёр чӣ карданд. танҳо рутбаашро паст карданду тамом. аммо капитан Басат соли 2011 ин дунёро падруд гуфту ҳатто як раҳматнома ба ӯ тақдим нагардид барои наҷот додани сайёраи Замин аз ҳодисаи ҳалокатбор ва 4 сол баъд аз сари ӯ аз чунин мардонагии ӯ ба мо гуфтанд. ин ҳайратовар аст. аммо Русия ҳам чунин қаҳрамони худро дорад. вай Станислав Петров мебошад. ӯ низ дунёро аз дами марг наҷот дод. вай нисбат бо Басат тавонист то он рӯзе зинда бимонад, ки мардум аз ӯ огаҳ гардад ва ӯ барои ин қаҳрамониаш мукофотпулӣ дар ҳаҷми 25 000 евро, премияи Резидентӣ дар Германия ва премияи Ассотсиатсияи шаҳрвандии ҷаҳонро дар Ню-Йорк гирифт. айни ҳол ба шумо мефаҳмонам, ки чӣ гуна ӯ дунёро наҷот дод. шаби 25 сентябри соли 1983 буд, ки ин солҳо ҷанги сард бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар авҷи аъло буд. дар пункти фармондеҳӣ ва системаи огоҳидиҳии ҳамлаи ракетагӣ, ки дар назди Москав ҷойгир буд, подполковники советӣ Станислав Петров навбатдорӣ мекард. ногаҳон таҳшат рух медиҳад. системаи огоҳии ҳуҷуми кайҳонӣ бо мушакҳои ядроӣ ОПКА, ки ҳамагӣ 1 сол пеш ба кор шурӯъ карда буд, хабари сар додани ракетаҳои ядроиро аз самти ИМЕА нишон медиҳад. Космическая система выдала сигнал. Пошла ракета, повторяю, пошла баллистическая ракета. Военная база, западное побережье США. Военная база. Время старта 00:15:03. Всем немедленно занять свои рабочие места. Пошла вторая ракета. Повторяю, пошла вторая ракета. спутникҳое, ки базаи ҳарбии рақибро назорат мекард, аланга додани муҳаррикҳои ба кор даромадаи мушакҳои байниқитъавиро ба қайд мегиранд. система нишон дод 5 мушаки ядроӣ Минитмен самти СССР ҳаракат менамояд. Петров вазифадор буд, ки саривақт ба Андропов занг зада хабар диҳад, ки вай барои зарбаи ҷавобӣ иҷозаи худро диҳад. ҳар як сония қимати худро дошт ва бояд зуд ба қароре омад. аммо ҳиссиёти ботинии Петров ба ӯ гуфт, ки ин ҷо чӣ хатогие ҳаст ва худ ба худ савол дод, чаро ИМЕА танҳо 5 мушак сар дод? агар дар ҳақиқат ин ҷанги ядроӣ оғоз шуда бошад, пас ин 5 мушак иншоотҳои аз ҷиҳати стратегӣ муҳими СССР-ро нест карда наметавонанд. ва боз як чизи дигар майнаашро азоб медод, ки чаро ИМЕА танҳо аз як баъзааш мушакҳоро сар дод, аз ҳамаи баъзаҳо не. ва ба монитор нигарист, ки дуюм мавҷи мушакҳо парвоз накарданд ва Петровро як қуввае ба сӯи телефони сурх мекашид. мушкилӣ дар он буд, ки вақте ки мушакҳои ядроиро сар бидиҳӣ, дигар боз пас гардонида намешавад ва барои ҳамин Петров ҳаққи иштибоҳ карданро надошт. ба ҳар ҳол Петров худро ба даст гирифт ва ба роҳбарият занг зад ва ба онҳо гуфт, ин хатогии техникист. Товарищ полковник, докладывает Петров. Доложите статус. Я выдаю вам ложную информацию.
Вы что, заявляете, что это ложная тревога? Так точно. Тревога ложная. Ракеты нет. петров ҳамаи оиномаҳо ва дастурамалҳоро поймол карду гуфт ин хатогии техникӣ мебошад. тадқиқотҳо дар ин самт нишон дод ки ӯ рост гуфтааст. ин хатогии техникист, бар асари шуоҳои офтоб будааст ки бар оптикаи спутник монеа эҷод мекардааст ва хабари бар дурӯғ медодааст. дертар бошад дар системаи кайҳонӣ тағйиротҳо ворид карданд ки дигар ба чунин хатогиҳо роҳ надиҳад. ин фоҷиаро сол махфӣ нигоҳ доштанд ва танҳо соли 1998 барои мардум ошкор карданд. баъдтар петров дар як мусоҳибае гуфт ки он рӯз навбатдор ӯ набуд, аммо ба ҷои касе дар навбатдорӣ истода буд ва боз илова намуд ки бояд асабҳои пулодин дошта бошӣ ки дар воҳима наафтӣ. петров гуфт ки барои ӯ осон буд ки аз рӯи дастурамали кориаш амал мекард, вале ба ҷои ӯ агар дигар кас мешуд, дониши инженерӣ намедошт, мумкин ки вай аз рӯи дастурамал корро ба анҷом мерасонид. соли 2006 дар Нью-Йорк штаб-квартираи Созмони Милали Муттаҳид Станислав Петровро мукофоти махсус Ассотсиатсияи шаҳрванди ҷаҳонро тақдим карданд ки вай дар шакли дасти булурине ки кураи заминро доштааст ва дар он навиштаҷотест бо чунин мазмун: инсоне ки сабаби ба вуқӯъ напайвастани ҷанги ядроӣ шудааст. соли 2014 дар Дания бо шарофати Станислав Петров филми ҳуҷҷатиеро бо номи «Инсоне ки дунёро наҷот дод» ба навор гирифтанд. бо амри тақдир Станислав Петров дар синни 77-солагӣ дунёро падруд гуфт. 27 сентябри соли 1962 ин сана яке аз машҳуртарин дар тарихи инсоният мемонад ки ба худ ном гирифтааст шанбеи сиёҳ. тамоми дунё ин рӯзро расман рӯзи наздиктарин ба ҷанги ядроӣ медонанд. ҳайратовараш он аст ки садди роҳи ин балоро як нафар гирифт ва он шахс дарёнаварди советӣ Василий Александр Архипович мебошад. ҳозир мефаҳмем ки чӣ гуна рух дод. соли 1961 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мушакҳои ядроии худро дар Туркия ҷобаҷо мекард. аз чунин масофаи наздик метавон ба осонӣ шаҳрҳои стратегии СССР-ро зери ҳадаф гирифт. аз ин лиҳоз ҳукумати шӯравӣ дарҳол чораи ин корро диданд ва махфиёна дар ҷазираи Куба мушакҳои ядроии худро ҷобаҷо карданд. аз он масофа ба осонӣ ба маркази Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба ҳадаф расид. 14 октябри соли 1962 контрразведкаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико маълум кард ки дар ҷазираи Куба мушакҳои атомии СССР ҷогузорӣ шудааст. инхело дар дили роҳбарияти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тарс ба вуҷуд овард ва амрикоиҳо аз ҳама самт ҷазираи Кубаро иҳота карданд ва таҳдид намуданд ки киштиҳое ки аз ин ҷазира хоҳиши ҳаракат карданро доранд, зери ҳадаф қарор хоҳанд гирифт. Хрушёв бошад изҳор намуд ки ин муҳосираи ғайриқонунӣ аст ва ҳар киштие ки таҳти парчами советӣ аст, ин муҳосираро зери назар намегирад ва таҳдид ҳам кард ки агар киштиҳои советӣ аз сӯи амрикоиҳо зери ҳамла қарор гиранд, зарбаи ҷавобиро ҳатман мебинанд. ҳолат то рафт тунтар шудан гирифт ва амрикоиҳову СССР барои ҷанги ядроӣ омодагӣ диданд. 27 сентябр ин ҳолат ба авҷи аъло расид ки ана ҳамин рӯзи шанбеи сиёҳ СССР самолёте ки аз фазои Куба парвоз мекард ки ин самолёт ба разведчики Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тааллуқ дошт, бо зенитка ӯро мезананд ва лётчик бошад мемирад. дар ана ҳамин вақт ҳукумати Амрико фикр мекунад тамом барои ҷанг омода мешавем. вазири мудофиаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Роберт Макнамара аз худ мепурсад: оё ман пагоҳ тулӯи офтобро мебинам ё не? дар ана ҳамин рӯз лидери Куба Фидел Кастро ба Хрушёв занг мезанад ва хоҳиш менамояд ки ба самти Амрико мушакҳои ядроиро равон созанд ва изҳор менамояд ки мардуми Куба барои ғолиб шудан ба амрикоиҳои империализм худро фидо хоҳанд кард. ин рӯз чунон ҳассос гардид ки
аз ҳар ду тараф мунтазири як искра буданд ки барои зер кардани тугма сабаб гардад. дар ана ҳамин рӯз амрикоиҳо дар наздикии Куба дар зери баҳр киштии зериёбии СССР-ро таҳти рақами П-59-ро пайдо карданд ки системаи радиосвязаш хароб шуда буд ва ин боиси беробита мондани ин киштӣ гардид, гӯё ки онҳо бедасту пой монда буданд. амрикоиҳо чанд маротиба кӯшиш карданд бо онҳо дар алоқа бароянд, аммо аз онҳо ҷавобе наомад. онҳо як-ду маротиба бомбҳои зериобиро партофтанд ки ин огаҳӣ буд барои боло баромадани киштӣ аз умқи баҳр. аммо амрикоиҳо намедонистанд ки дар ин киштии зериобӣ як торпедаи ядроии қувваи баробар ва хирасимӣ дошт. он бомбҳои зериобие ки аз ҳар тарафҳои киштии зериобӣ партофтанд, ҳароратро дар дохили киштӣ беҳад боло бурд. баҳрнавардони советӣ фикр карданд ки ба онҳо ҳамла шуда истодааст ва дар дохили киштӣ фикри оташ кушоданро карданд, ки барои кушодани оташ розигии 3 командир лозим буд. дар охир 2 командир розигии худро доданд ки бале, оташро кушодан лозим ва мушаки ядроиро барои равона кардан омода карданд. ин лаҳзаҳо дақиқаҳои ба шумор монда буд ки дунё нест гардад. 2 командир дар назди пулти идоракунӣ интизори розигии 3-юмин командир Василий Архипов буданд ки розигии худро диҳаду оташро сар диҳем. хулосаи вай тақдири сайёраро ҳал мекунад. ӯ бошад ба онҳо ҷавоби рад доду садди кушодани оташ гардид. 28 октябр киштии зериобӣ ба болои об баромад ва ИМЕА иҷозат дод ки аз минтақа равад. дар охир СССР ва ИМЕА байни ҳамдигар музокирот карданд. иттифоқи советӣ мушакҳои худро аз Куба бурданду амрикоиҳо бошад аз Туркия. ҳамин тавр ин моҷаро ба итмом расид. 13 октябри соли 2002 бахшида ба 40-солагии ин ҳодиса Роберт Макнамара изҳор дошт ки он рӯз ҷанги ядроӣ аз ҳама рӯзҳои дигар наздиктарин буд. Томас Блентон аз донишкадаи Ҷорҷ Вашингтон қайд мекунад ки ҷавони бо насаби Архипов дунёро наҷот. 2003 сол Василий Архиповро баъд аз маргаш бо мукофоти миллии Англия фариштаи замони мо барои шуҷоатмандӣ, мардонагӣ ва аз даст надодани худ дар ҳолатҳои ҳассос. соли 2017 Архиповро бо ҷоизаи ҳаёти оянда қадрдонӣ карданд.